салом арз мекунам ба бинандаи азизи радиои озодӣ. Шаълои Гулхоҷа ҳастам дар шурӯъи як субҳи нав дар рӯбарӯи шумо соат ба вақти Прага ки мо ин барномаро аз ин ҷо барои шумо тақдим мекунем 7:05 аст. Мо албатта 5 дақиқа дертар шурӯъ кардем ва боварӣ дорам ки шумо ҳоло моро гӯш доред то бифаҳмед ки дар ҷаҳон ва Тоҷикистон дар ин лаҳзаҳо ва шаби гузашта кадом хабару гузоришҳои муҳим буданд то ин ки шумо низ бехабар намонед. рӯзи гузашта дар шаҳри Фарғона мулоқоти нахуствазирони Тоҷикистону Узбекистон баргузор шуд. Қои Расулзода ва Абдулло Орипов масъалаҳои мубрами равобити дуҷониба пеш аз ҳама ҷараёни сафари кории Эмомалии Раҳмон ба Узбекистонро матраҳ карданд. Қарор аст ки сафари президенти Тоҷикистон ба ин кишвар ба зудиҳо баргузор шавад ва бояд гуфт ки дар ин мулоқот мувофиқа шудааст ки зимни ин сафар ҳамчунин баъзе аз намоишгоҳҳо низ баргузор гардад бо ширкати соҳибкорони Тоҷикистон ва Узбекистон ва ин намоишгоҳи миллӣ хоҳад буд бо номи истеҳсоли Тоҷикистон ва ҳамчунин форуми муштараки соҳибкории Тоҷикистону Узбекистон дар Тошканд ва тавре интизор меравад дар моҳҳои наздик ин сафари президенти Тоҷикистон ба Узбекистон доир шавад ва баъд аз даргузашти Ислом Каримов бояд гуфт ки равобити ду кишвар хеле ҳам беҳтар шудаанд ва ҳамчунин табодули молу коло низ миёни Узбекистон ва Тоҷикистон беҳтар гардид ва барои як моҳ низ раводид аз байн бурда шуд ва албатта ҳар ду ҷониб аз мулоқоте ки бояд Эмомалии Раҳмон дар Узбекистон дошта бошад интизороти хеле зиёд доранд ва мо низ мунтазир мешавем ки дар ин мулоқот ки бояд дар Узбекистон баргузор шавад ду кишвар боз ба кадом тавофуқ хоҳанд расид. Дар ҳоле ки дар Узбекистон ҳанӯз омодагӣ мегиранд ба сафари Эмомалии Раҳмон ба ин кишвар, рӯзи гузашта аллакай президентони Амрико ва Русия дар Хелсинки бо ҳам дидору гуфтугӯ доштанд ва бояд гуфт ки мунаққидони Амрико пеш аз ҳама мегӯянд ки нишасти Хелсинки ба нафи президенти Русия будааст. худи мулоқот таври шумо ҳам шоҳид будед шоми гузашта баргузор шуд ва Путину Трамп дар давоми 1.5 соли президентӣ ки Доналд Трамп дар Амрико ҳаст, онҳо бори аввал чунин як гуфтугӯи комил доштанд. Ниҳодҳои амниятии Амрико Русияро бо дахолат ба интихоботи президентии соли 2016 муттаҳам мекунанд. Дар нишасти матбуотии дирӯза президент Трамп ва Путин аз Путин пуштибонӣ намуда иттиҳоми ниҳодҳои амниятии Амрикоро рад кард. Ба қавли Путин Русия дар интихоботи президентии Амрико ҳеҷ нақш надошт, аммо қонунгузорони Амрико ҳам аз ҳизби ҷумҳурихоҳ ва ҳам аз ҳизби демократ мавқеъгирии президент Трампро бо лаҳни шадид танқид карданд. Ва ҳоло бармегардем ба Тоҷикистон. Як коршиноси тоҷик ба Иттиҳодияи Аврупо тавсия додааст ки дар ҳалли мушкилоти фаровони муҳоҷирони тоҷик ба Тоҷикистон кӯмак кунанд то онҳо дар ҷустуҷӯи зиндагии беҳтар дар ғарбу шарқ саргардон нашаванд. Нушофарин Нозирӣ, коршиноси масъалаи муҳоҷират, ба Иттиҳодияи Аврупо тавсия додааст ки дар стратегияи ояндааш барои Осиёи марказӣ ба масъалаи муҳоҷирати кории мардуми Тоҷикистон тамаркуз кунад. солҳои ахир муҳоҷирати шаҳрвандони Тоҷикистон ба кишварҳои Аврупоӣ аз ҷумла Олмон ҳам зиёдтар шудааст. Тоҷикистон ҳоло дар садри он кишварҳои ҷаҳонӣ қарор дорад ки иқтисодаш сахт пойбанди пули муҳоҷирони корӣ аст. коршиноси тоҷик мегӯяд онҳое ки ба кишвар бармегарданд ҷои кор намеёбанд, барои ҳамин Иттиҳодияи Аврупо метавонад ҳукуматро ташвиқ кунад ки муҳоҷирони бозгаштаро ки ба соҳибкории хурд ва бахусус дар рӯстаҳо машғул мешаванд барои муддате аз молиёт озод намояд. тавсияи дуввум ин аст ки шароитро барои омӯзиши муҳоҷирони бозгашта ва ҳунарманд кардани онҳо дар Тоҷикистон фароҳам намоянд. тавсияи саввум ба Иттиҳодияи Аврупо таваҷҷӯҳ ба сарнавишти занони бевамонда ва занонест ки шавҳарони муҳоҷирашон онҳоро раҳо карданд.
солҳои ахир теъдоди заноне ки шавҳаронашон ба Русия ба муҳоҷират мераванд ва сипас онҳоро фаромӯш мекунанд зиёдтар мешавад. бино ба як таҳқиқи созмони ҷаҳонии муҳоҷират аз соли 2016 бештар аз 50% муҳоҷирони корӣ дар хориҷ бо занони дигар иртибот доранд. бисёре аз занони танҳо бехонаву бекор мемонанд. дониши кам ва издивоҷҳои бармаҳалашон ҳам вазъашонро бадтар мекунад. ба гуфтаи Нушофарӣ нозирӣ, ҳама ин кӯмакҳоро иттиҳодияи Аврупо метавонад аз тариқи намояндагиаш дар Тоҷикистон ва ё ба воситаи созмонҳои байналмилалии дигар берасонад. зимнан бояд гуфт ки иттиҳодияи Аврупо яке аз донорҳои асосии Тоҷикистон аст ва то кунун садҳо миллион евро ба кишвар кӯмак кардааст. ва хабари дигари мо аз ноҳияи Исор аст ки дар он ҷо ду ноболиғе ки барои таҷовузи як навраси 7сола гумонбар буданд боздошт шуданд. ин писарон 14сола ва 15сола ки сокинони деҳаи Кончии Ҳисор ҳастанд барои таҷовузи ҳамсояи духтари наврасашон гумонбар мебошанд. хабари таҷовузи ин наврас ва хонандаи синфи якуми мактаби рақами 114 дар шаҳри Исор моҳи гузашта расонаӣ шуда буд. мақомоти корҳои дохили ҳодисаро таҳқиқ мекунанд. яке аз пайвандони ин писарон ба Радиои Озодӣ гуфт ки баъд аз чанд рӯзи бозпурсӣ ҳафтаи пеш мақомот онҳоро дастгир карданд ва ҳанӯз баррасии қазия ниҳоӣ нашудааст. 2 ҳафта қабл ҳам дар пайи иддаои таҷовуз шудани ин духтари 7сола дар ноҳияи Исор ду мудири мактаб аз мақомҳояшон барканор шуданд. қонунҳои Тоҷикистон бояд гуфт ки барои таҷовуз ба номуз муҷозоти сангинро пешбинӣ мекунад. ва Саиднисои Шомирзоеваи 57сола сокини деҳаи Сурхоби ноҳияи Фархор дар пайи гармои як ҳафтаи ахир дар сари замини кишоварзиаш ҷони худро аз даст додааст. наздикони ин зан мегӯянд ки соатҳои тақрибан 10 ба 11 14 июл ки гармои ҳаво ба 45 дараҷа мерасидааст дар сари замини пахташ дилаш якбора гарморо тоқат карда натавонистааст ва аз кор мондааст. писари ин зан ба Радиои Озодӣ гуфт модараш ҳеҷ беморӣ надошт ва ҳар субҳ аз хона то сари замин ки 3 километр роҳ будааст пои пиёда меомад ва ҷисман боқувват будааст. ин писар афзудааст ки заминҳое ки онҳо дар он ҷо кор мекунанд намиву шӯразор буданд ва дар гармо хело тафсон мешавад. ӯ мегӯяд ки мутахассисони соҳаи тиб ба онҳо гуфтанд ки дили модарашон аз гармои тоқат фарсо аз кор мондааст. ин зан соҳиби 6 фарзанд будааст ва 3 духтараш маъюб асту 3 писарашро бо деҳқонӣ ба воя расондааст. Шамсов писари зан мегӯяд ки ба дигарон аз таҷрибаи ки онҳо аз сар гузаронданд, яъне модараш бинобар гармӣ фавтидааст, худро эҳтиёт кунанд мардум то ин ки зарари гармӣ нарасад. чун ӯ мегӯяд бо вуҷуди он ки дар телевизион ҳам мегуфтанд ки бояд дар ин гармо аз хона набароянд ва сари замин ҳам нараванд, онҳо ин огоҳиро нодида мегирифтанд. зимнан бинобар эълонҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ки тариқи расонаҳо пахш мешавад, имрӯзҳо дар Тоҷикистон ҳаво хеле гарм аст ва дар баъзе аз минтақаҳо аз 45 дараҷа ҳам баландтар аст ҳарорати ҳаво. хуб дар душанбе низ тибқи гуфтаи сокинон имрӯз хеле ҳаво дам аст ва мардум мегӯянд ки ҳатто то бегорӯзӣ ҳам наметавонанд ба кӯча бароянд, чунки метарсанд ки барои онҳо зарар нарасад. ва ҳоло рӯ меорем ба вилояти Бадахшон ки дар он ҷо дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ даҳҳо ҳазор шиша машруботи спиртии бесифатро ошкор ва аз истифода бардоштаанд. масъулини Тоҷикстандард дар ин вилоят мегӯянд дар пайи санҷиши онҳо фурӯши ғайриқонунии машруботи спиртӣ дар 17 манзили иstiqоматии сокинони шаҳри Хорӯг низ ошкор ва фурӯши онҳо қатъ карда шуд. аз раёсати санитаризатсия ва нозироти савдо дар вилояти Бадахшон гуфтанд дар нуқтаҳои фурӯш 188 намуд машруботи бесифатро ба миқдори 31523 шиша ошкор сохтаанд. хуб бинандаи азиз, ин чанд хабаре буд ки ман мехостам бо шумо дар миён бигзорам ва ташаккур мегӯям ки чанд дақиқаи худатонро ба мо бахшидед ва ман ҳамаи шуморо баъд аз камтар аз 3 соати дигар дар пахши мустақими муаррифии сархатҳои хабарҳои Тоҷикистони ҷаҳон интизор мешавам.